Аҳмади патинкафурӯши Қумсангир, Худованд балои кор тия, кушоиш кор тия. Аввало хонаи Худоро насиби зиёрат бигам, қиз қавала Худо нигаҳ дор. Дохили дуо ҳамия гуфтанӣ ҳастам: Аҳмади патинкафурӯши Қумсангир, ки ай Худо натарсиди, патинкаҳои фальшивита қимат мефурӯшӣ, худотарс нестӣ. Як хел бандаҳои сум доранд, як хел бандаҳои сум надоранд. Ту вора чиз аставид мени, патинкаҳоро қимат мегиранд. Э Худо холи бехи деволис кунад, ҳамсифота чуа шайтонӣ мекунӣ, патинкаҳои арзуна қимат мени. Ай Худо наметарсӣ, ту худотарс надор нестӣ, қиёмата фикр намекунӣ. Барои ҳам патинка патинкара меёвӣ, фарзанди падара намеёвӣ. Худо холит кунад, он патинкаҳо Худо ба савдо нарава, я амр дурнакӣ бисӯз. Я Аҳмади патинкафурӯши Қумсангир, ҳамон патинкаҳо ай сарат бимонанд, дуконат бисӯзад, дард бигирад, ки дигар нӯи патинкара бигири, тавларзат кунад.